ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар хитои бозор қарор дорем. аз ин тараф мебелни барои суроғ ба сӯи текстил, аз ин тараф бошад тарафи фурудгоҳ. хонаи фурӯши имрӯз замон дӯстони азиз дар ман ҳамин маҷмаи истихоматӣ ҷойгир аст. бисёр бад гап мезанем. рафт. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар инҷо мактаб аст ва ба ман ҳамин гардиш медорему охирон меравем ва ба дасти рост. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар он ҷо мактаб аст ва сохтмони боғчаи кӯдакона ва худи бинои истиқоматӣ аз 9 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар 9 ошонаш ҷойгир мебошад. мана ҳамин трезор. дар бино дута лифт аст дӯстони азиз. мана ҳамин хонаи фурӯшӣ мебошад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 48.6 метри квадратӣ дар 9 ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 9 ошона иборат аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳ, роҳрав, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. хона нав баъд аз таъмир мебошад. ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ накардаги нест дӯстони азиз. хона хонаи нав аст ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар бино отопления гузарондагӣ, батареяи часпондагӣ, яъне ба системаи гармдегии шаҳр пайваст аст. марҳамат дӯстони азиз. дар назди бино мактаб аст. сохтмони боғчаи кӯдакона, махӯзаҳо ва воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ ҳам умуман мушкилӣ нест дӯстони азиз. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ин бошад ошхона дӯстони азиз. дар ман ҳамин ҷо мактаб аст дӯстони азиз. ва дар ин ҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. фишори обам хуб аст. тамошобинони гиромӣ, бинои нав сохт мебошад, бинои навастройка. дар натиҷа бомашам, яъне кришашам нав аст дӯстони азиз, ҳамаш таъмир кардагӣ. нархи хона бошад 488 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 17-20 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.